муҳориба дар вазни сабук барои камарбанди БМФ байни соҳиби ин камарбанд Ҷастин Гейҷи ва чемпиони пешинаи вазни ним сабук Макс Холлоуэй дар коркар қарор дорад ва метавонад ки дар турнири UFC 300 баргузор гардад. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта ташкилоти ACA дар саҳифаҳои иҷтимоии худ номҳои ҷангварони соҳиби бонусшударо нашр карданд ва чӣ гуне ки мебинем дар ин рӯйхат Фаридун Одилов низ ҳаст ва ба ӯ барои ғалабаи фаврӣ $5000 бонус доданд. ва дӯстон, ин чиз расман аст, яъне ACA барои ғалабаи фаврӣ $5000 бонус медиҳанд. ин чизро расман эълон кардагиянд. ана ба Анис Ёқубов барои ғалабаи фаврӣ бонус надоданд, чунки ӯ вазни даркориро карда натавонист. қоидаҳои ACA ҳамин гуна аст. касе ки вазни даркориро карда наметавонад соҳиби бонус намешавад, ҳатто агар ки ғалабаи дурахшон ба даст биёрад. ана оиди пулҳои коркарда бошад дӯстон. пас ба ғайр аз ташкилоти UFC дигар ягон ташкилот пулҳои коркардаи ҷангварони худро нашр намекунанд. ташкилоти ACA танҳо бонусҳои ҷангваронро мегӯянд тамом. дӯстон, чӣ гуне ки медонем баъди муҳорибаи Фаридун ва Михаил байни Фаридун Одилов ва яке аз аъзоёни дастаи Михаил Махнаткин каме нофаҳмоиҳо шуд ва мухлисони тоҷик ба сари ҳамон шахс ҳар гуна ашёҳоро партофтанд ва акнун ин кори рухдодаро баъзе блогерҳо ва баъзе журналистҳои рус ҳамчун миллатчигӣ эълон карданд. аммо худи Фаридун Одилов дар саҳифаи иҷтимоии худ ана ҳамин аксро бо Михаил гузошта чунин суханҳо навишт. ассалому алайкум ба ҳама. аз Михаил Махнаткин сидқан бахшиш пурсидан мехоҳам ва аз ҳама тамошобинон ба ҷои мухлисони худ. Михаил Махнаткин варзигар ва инсони арзанда аст. ин чизро дар ӯ дида мешавад. бародар, ба ту бурдборӣ. ин танҳо рӯзи баъд дар ҷои кор буд. ба ман зиёдтар омад кард. барои ман бо чунин варзигар ва бо чунин шахси арзанда дар октагон ҷангидан шараф буд. акнун фикрҳои худро ба он шахсоне расондан мехоҳам ки асли корро нафаҳмиданд. онҳое ки ҳар гуна суханҳои бад менависанд ва кӯшиш карда истоданд ки байни ду миллат фитнаандозӣ кунанд. баъди муҳориба ма ба назди рақиб рафта изҳори эҳтиром кардам. ҳамчунин дасти худро ба аъзои дастаи ӯ дароз кардам. ӯ бошад дасти маро тела дод ва байни мо каме нофаҳмоӣ шуд. ин рафтори мухлисони ман нисбати Михаил Махнаткин набуд, балки ба сӯи яке аз аъзоёни дастаи ӯ буд. ман ин кори кардаи бародаронам ва мухлисонамро сафед карданӣ нестам, аммо онҳо ин рафтори ӯро дигар гуна қабул карданд ва кори шудагӣ шуд. ҳамаи мо одамем ва ҳамаи мо ба эҳсосот дода мешавем. рӯзҳо ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. одамонро ҷудо накунен, фитнаандозӣ накунен ва танҳо инсон монен. ба ҳама сулҳ ва некӣ, навиштааст Одилов. дӯстон, ҳама медонанд ки мухлисони тоҷик беҳтаринанд ва ягон кас бо онҳо баробар шуда наметавонад. аммо дӯстон, ҳамчунин мо бояд бо рафтори худ нишон диҳем ки мо на танҳо мухлиси беҳтаринем, ҳамчунин мо мухлисони боэҳтиромем. ҳама вақт одамони паст пайдо мешаванд ки бо рафторони пасти худ ин хурсандиҳои моро сиёҳ кардан мехоҳанд ва мо набояд ки дар доми фиребу найрангҳои онҳо афтем. бинем ки дӯстон, ба ҷои оиди ғалабаи Фаридун гап задан, ҳозир ҳама қариб оиди ҳамин кор гап зада истодаанд. барои ҳамин дӯстон, бародарон, мухлисони беҳтарин, мухлисони тоҷик, дар ҳама ҳолат босабр бошед ва ба корҳо ва рафторҳои ҳар гуна одамони паст аҳамият надиҳед. худатонро эҳтиёт кунед то боздид хонободу сарбаланд бошед.